Аксия, аксияи нав. Видеоро то охира тамошо кунед, шартоша ҳамаша мефаҳмонам. Салому алейкум, дӯстон, рӯзи ҳамагитон бахайр бошад. Магазини Реалфон ранги ҳамарӯза бо чизои навигариш, яъне ки навигариёш қати шуморо дар ҳайрат мондана давом додиста. Чӣ қадр ки дестен, дӯстои азиз, ана ин қадар аксессуаре ки дар инҷа дестен, бытовая техникае дестен дар инҷа, ёли ҳамаш нестай. Имрӯза омадагиша, худо хоҳад, бо пагара заказ кардагем, телевизор ва микроволновка мебиёд, худо хоҳад. Ва ҳозираш бошад ана пылесос, пылесоси электронӣ, масалан, без кабель, Тефалои, масалан, бигем ки размерҳои 2 литра, мясорубка, миксер, ҳама хеле чизо, ҳама дигар намуди бытовая технико, ҳама ино подаркан барои нафароне ки магазини Реалфон омада телефон мехаранд ё ки телефон заказ мекунанд, фарқ надорад. Шарти бозӣ чӣ хелай? Яъне ҳама ино подаркан, бардори азиз. Ҳар як одаме ки магазин мо меояд, телефон харидорӣ мекунад, гарантийный талон дода мешавад. Ва пример, як телефон харидорӣ кард, вот чӣ телефон, як телефон, любой чиша не, ягон телефони нав, Камон Си, пример да, ина телефони Камон Си, бародари аз, нигоҳ кунед, телефони Камон Си. Камон Сира харидорӣ кард, омад ай магазини мо, мисол, Камон Сира харид ва инҷа менависад ҳамин рӯза дата, мисол, ҳамин рӯз иҷа бошад, как обычный гарантийный талона пур мекунад, печать мекунад, тайёр, гарантийный талон меравад. Аксия 100 бошад, ин хел қоғаз дода мешавад. Мисол, чӣ хел ин аксияи 100 да менависем инҷа, аксияи 100, иҷа кадом модел харид, иҷаша менависад, серияи моделша, номерои телефонша, ному насабша, поёнам тоша ҳамин. Ва вақте ки поён ҳамин зо нависон, қисмати поёнш бурида мешавад, яки қисмати поёнш ҷудо карда мешавад ва обратно шарикда пур карда мемонем. Пример, инҷа аз хайр дабдан бародаро, пеш ҳамин аксия видео кардамо, якчанд бародармо телефон харидорӣ карда. Ин ҳаминҷа якта харид аст бародармо Реалфон. Ин бародармо Исломиддин якта телефон харидорӣ кардааст. Иҷа Redmi Note 13 Pro Plus харидорӣ кардагианд. Якта дига и бародари дигари мо A15 харидорӣ кардааст. Якта дигаш GT 40 планшет ва иш бошад A15. Ана ин бародар мо бошад, ишам A15 харидорӣ карда. Мисол, ҳар як нафаре ки мо телефон харидорӣ мекунад, ҳамин гарантийный талонш хати печать карда метиҳем. Ҳозир ма якча тайёр кунем, Одил, ҳамин бачаҳо дарш тайёр кунем, ман нишон метиҳем бачаҳода бо видеода, давом видеода. Хоб, нигоҳ кунед, ҳамин шарик, ҳамин коғаз, ҳамин заправка мекунед, клиент худаш ҳамин мепечонад шуд дар дари ҳамин шарик, мепечонаш дар дари ҳамин шарик, пурш мекунад. О, шарик майдае каиста чо текарад, шарик ҳамин пур мекунад. Примерно якум шарик рафт, ина якум шарики клиент омадагӣ. Ҳамин шарикҳоро пур мекунем ва якта шумораи аниқ дорад. Ҳамон шумора уже аллакай шарикҳое ки заправка шиданд, уже аллакай бозӣ сар мешавад. Максимум бояд то охири моҳа, яъне ки то 31-уми моҳи августа ҳамин бозӣ давом мекунад. Ва худо хоҳад, дар дуюм ё ки дар 3 сентябр подаркҳо тақсим карда мешавад. Гуфтаамонум, подарка минимум ай 50-та то 100 дона шиданаш мумкин ай. Так что успеть кунед, магазини Реалфон успеть кунед, заказ кунед. Ҳар як одаме ки заказ мекунад, анам хел заправка карда мешавад. Хо фарқ надорад, ки вай магазин омада харидорӣ мекунад, фарқ надорад, ки вай омада доставка мекунад, фарқ надорад, ки вай Тоҷикистон равон мекунад. Новобаста аз оне ки чӣ хел вай заказ мекунад, ҳамин телефон харидорӣ кард, ҳисоб карда мешавад. Ҳамин хеле гарантийный талон дода мешавад. Бачаҳо якташа заправка кардасиан, пур кардасиан. Ҳамаи клиентҳо дахл дорад, чиз ҳамаи клиентҳо дахл дорад. Доставка гӯӣ, доставка мекунем қати аксияш. Агар ки почта гӯӣ, почта қати равон мекунем, қати ҳамун аксияш. Агар ки гӯӣ, ки мо магазинда хумон мерем, магазинда метавонем, ки бемалол омада магазин гирифтанатон мумкин аст, аксия иштирокчии аксия мешавем. Ва агар гӯем, ки Тоҷикистон равон ку, Тоҷикистон равонша мекунем, аксия ҳисоби. Подаркара бур кардем, худо хоҳад, ҳамин Почта Россия гӯӣ, подаркара ба Почта Россия равон мекунем. Агар гӯӣ, ки подаркара Тоҷикистон равон ку, Тоҷикистон равонш мекунем без проблем. Иншоалло, насиби ҳамада ҳаст, подарка ҳамада мерасад. Так что успеть кунед, ай магазин омада телефон харидорӣ кунед. Масъалаи нарх наво бошад, дар телеграм канали Реалфон Москва медуроен, амҷода ҳамаи нарх наворо мебинед. Нарх наво ба ҳама дастрас ай, ба нарх наво ба баъзе магазинҳо бениҳоят арзон ай, фарқ мекунад. Так что успеть кунед ва харидорӣ кунед. Телефонҳо бошад, ҳама вақт мо дар магазин дар телефонҳои нав мешаванд, официально яксола гарантияш қатӣ, бемалол омада телефонҳоро харидорӣ карданатон мумкин аст. Телефон нав, пачка, яксола гарантияш қатӣ. Ва ногуфта намонад, ки дар иҷа дута дигар телефонам подаркада ҳаст. Кстати, телефонҳоро бе гарантия подарка нишонтон киё. Нигоҳ кунед, якта телефони Tecno Neo 6 ҳаст подаркада, якта дигар телефони иҷада Camon C якта дига мондагим ва якта дига телефони Realme Note 50. Заправка пур кардан шудем, брат? Хоб, пур кардан шудам. Вот, нигоҳ кунед, ин зиядша пур кардем шудем. Ина бародармон, здравствуйте, как вы? Здравствуйте. Купили до этого телефон. Вот, смотрите, Realme S51. За сколько купили, брат? За 10. За 10 тысяч 128. Вот, заполняли, да, уже? Да. Вот. Спасибо вам, что от нас купили телефон. Вот, смотрите. Сейчас этот, корча, да, қайчи, вот. Вот здесь мебрем. Отрезаем это вот часто. Это остается нам, а это вам будет. Если вам будет какие-то подарок, если выходит, да, и вот смотрите, запаляем этого, внутри этот шарик, вот, это же ваш, да, вот смотрите. Да, я это уже же, да, видел. Вот, Realme S51, какой серия? М, Эмран. Эмран. А вы откуда сам? Казахстан. Казах, да? Казах. Вот. Вот так заполняем. Клиент сам заполняется. Вот там, пожалуйста, возьмите, вот добавляйте сюда. Вот. Уже второй клиент добавили сюда. Вот. Аксияра, қати не боша, ҳарча степлер мезанем. Вот. Пожалуйста, это ваш. Да, спасибо. Ждем. Если мы вам звонили, значит, у вас подарок будет. Все, добро, спасибо за покупку. Вот, ана михе ҳар як клиент ам гарантийный талон шада дасташ метием. Ан степлер хатиам хе сахт карда, чтобы ки ана ҳеч гум накунад. Что и қоғаза гум накунад. Бе қоғаз подаркаша наметием. Ҳамун қоғазе ки мебурояд аз дили шарик, хати ана ин қоғаз як ба як сравнить мешавад. Если як хелай, баъд подарка дода мешавад. Ва як чиз дигар бо гуфта онам, ки ҳамон бародар вақте гирифт, ҳамин бародар вақте гарантийный талон шуда, ман ба нишон додан ёдам ронда, ки нигоҳ кунед. Дар пушти гаран и печать задагем, печати Реалфон, чтоб ки и мақсад иваз нашавад, фаҳмо, и иваз нашавад гуфта печать задагемш, и зорам ба инова гирифтем ҳама тарафаша, чтоб ки ягон махинация гуфтани гап нашавад. Так что успеть кунен, ай магазин омода харидорӣ кунен, подаркҳо ҳамаш ба хотири шумо. Магазин Реалфон шуморо дар ҳайрат монана давом метиҳад. Худтон эҳтиёт кунед. Қати шумо буд Умедҷон ва командаи Реалфон. А дӯстои азиз, ногуфта намонад, магазини мода авиакасса ҳам ҳаст, авиакасси Реал Авиа, ки фаъолиятша давом дода истодай ва ба нархи дастрас шумо билет нависта метиҳад, ба кадом самте ки шумо хоҳед, хоҳед ба ҳама шаҳрҳои Россияра, ай Тоҷикистон ба Россия, ай Ӯзбекистон ба Россияра ва ай Россия ба Тоҷикистонам, ба Ӯзбекистонам билетҳоро ба нархи дастрас шумо нависта метиҳад. Бемалол муроҷиат карданатон мумкин аст. Рақамҳои рӯи экран будагида WhatsApp муроҷиат мекунед ва ҳатман шумода авиакассир ҷавоб метиҳад. Любой хе билета мегирен. Агар худтон хоҳед, магазин мебиёен, амҷа авиакасса худша билета мегирен. Агар ки Тоҷикистонда бошен ё ки дар дигар ҷо бошен, через WhatsApp билетон нависта метиҳад. Рақамҳо барои муроҷиат дар рӯи экран. Ҳозир дар охири видео чӣ хел магазин омадана мемонумтон, бемалол видеоро мебинен, бемалол омода мегирен. Изо накашида, ҳама вақт аз соати 10-и саҳар то соати 10-и бегара магазин кор мекунад. Худтон эҳтиёт кунен, саломат бошед. Следующая станция Бутырская. Вақте ки шумо дар стансияи Бутырская мерасед, ай выходи сеюм ва чорум ба берун мебуроед. Выходи сеюм ва чорум шуморо ба тарафи торговый центр Зелёный раҳнамоӣ мекунад. Ай лестница полный ба боло мебуроед ва тарафи дасти чап гардиш мекунед. Дар инҷа бошад, сеюм ва чорум выход нишон дага, шумо ай тарафи выходи чорум ба берун мебуроед ва гардиш мекунед. Баъди гардиш карданатон шумо аллакай торговый центр Зелёныйро мебинед ва дохили торговый центр Зелёный ки шудед, шуморо магазини Реалфон пешвоз мегирад. Марҳамат, даромада харидтонро ба анҷом расонед. Омадани шуморо интизорем.